бемуҳоббот соли 2018 барои футболи тоҷик соли таърихист, зеро дастаи мунтахаби наврасонӣ то 16-солаи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё мақоми дуюмро соҳиб шуд. Илова бар ин, футболбозони навраст рохати ҷоми ҷаҳон дар соли 2019-ро ба даст оварданд. дӯстони азиз, дар меҳмонии мо узви дастаи мунтахаби наврасонӣ то 16-солаи Тоҷикистон ҳузур доранд ва нахуст суҳбатро аз капитани даста Эмомалӣ Аҳмадхон шурӯъ мекунем. Эмомалӣ, қабл аз сафар аллакай рақибони дастаи мунтахаби Тоҷикистон муайян гардида буданд, яъне дар гурӯҳи дастаи мунтахаби Тоҷикистон тими мизбон Малайзия, Ҷопон ва Тайланд қарор доштанд. Тайёрии шумо муқобили дастаи ҳариф чӣ гуна буд? Оё аз бозиҳои онҳо, аз тактикаи бозии онҳо хабардор будед ё ки тариқаи наворҳо бозиҳои онҳоро тамошо мекардед? вақте ки гурӯҳи мо маълум шуда буд дар чемпионати Осиё ки дастаи Малайзия ва дастаи Ҷопон ва Тайланд дар гурӯҳи мо буданд, мо аз ҳамон вақте ки ҳамин гурӯҳи мо маълум шуда буд, мураббиҳо бо мо кор мекарданд. Ман аз ҳамон видеоҳои бозиҳои дастаи Ҷопон, Малайзия ва Тайландро дастрас намудам ва ба мо пас аз ҳар бозӣ ё ин ки масалан дар ягон мусобиқа ба ягон давлати дигар мерафтем, дар он ҷо ба мо бозиҳои онҳоро нишон медоданд ва мас боз моро барои ҳамин бозии дастаи ҷопонҳоро шинохтан, маълум кардан, моро ба давлати Ҷопон равон кардан ва дар он ҷо мо се бозии рафиқона кардем, чунки бубинем ки дастаҳои Япония чӣ тавр бозӣ мекунанд ва се бозии рафиқона дар ҳамон ҷо кардем ва аз бозиҳои Япония хабардор шудем ки чӣ тавр бозӣ мекунанд, чӣ гуна тактикаву техникаҳо доранд ва маҳз мураббиҳо бо мо кор мекарданд бо ҳамон видеоҳое ки аз ҳар гуна видеоҳои бозиҳои ҳамон Тайланду, Япония ва Малайзияро дастрас мекарданд ва ба мо нишон медоданд, мегуфтанд ки ин бозингараш ин хел бозӣ мекунад, инаш бошад ин хел бозӣ мекунад. Мо хабардор будем аз бозии онҳо. бозии нахустини шумо бо тими мизбон Малайзия сурат гирифт ва натиҷаи он бо ҳисоби 6-2 ба нафъи дастаи мизбон хотима ёфт. Чӣ боис гашт ки дар ин бозӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистон ғалаба ба даст оварда натавонист? Ин аввалин бозии якуми дастаи мо буд. Малайзия низ мизбони ҳамон мусобиқа буд. Онҳо бисёртар хубтар бозӣ карданд ва бо ҳаво иқлим дигаргунӣ буд ва дар ҳавои гарм на он қадар хуб бозӣ кардем. Аз ҳамин сабаб бо ҳисоби калони 6-2 мағлуб гаштем. Сабаб ҳамин буд ки гармии бисёр буд, дар он ҷо тоқат карда нашуд ва аз ҳамин сабаб бо ҳисоби калони 6-2 мағлуб гаштем. Боридани борони зиёд ба бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон монеа шуд, ҳамин тарone? Бале, борони пуршиддат меборид, ҳаво намнок буд, аз ҳамин сабаб ҳаво намерасид, аз ҳамин сабаб бо ҳисоби калони 6-2 мо дар он бозӣ мағлуб гашта будем. Пас аз бозии аввал шумо бо дигар дастаҳо, яъне дастаи Ҷопон ва Тайланд, яъне аз дигар бозиҳо чӣ умед доштед? Зеро ки дар бозии аввал яъне ҳадафи шумо ғалаба ба даст овардан буд. Бо ҳисоби калони 6-2 мағлуб шуда будем. Дигар боварӣ надоштем ки аз гурӯҳи худ метавонем бароем ва бозиҳои пешомадаи чемпионати Осиё рохат гирем. Аз худ боварӣ надоштем. Ягон нафаре набуд аз бозингарон ки ба худ боварӣ кунанд ва мураббӣ Зайниддин Раимов ба мо гуфта буданд ки ин бозии шумо нест, ман аз шумо боварӣ дорам ва ҳамин тавр мураббиҳо Зайниддин Раимов ва Анвар Мирзоев, Субҳон Хоҷамов онҳо рӯҳияи зиёд медоданд, мегуфтанд ки шумо метавонед бозӣ карда ҳам муқобили дастаи Ҷопон, ҳам муқобили дастаи Тайланд метавонед ки бозӣ кунед ва ҳамин тавр ба фикри ман мухлисон низ боварии зиёд надоштанд, чунки вақте ки мо аз дастаи Малайзия ки на он қадар даста футболашон пурқувват аст ки бо ҳисоби 6-2 мағлуб шудем, ки дастаи Ҷопон яке аз давлатҳои пурқудраттарин дар футбол дар Осиё мебошад. Бозии дуюми мо бо дастаи онҳо буд. Ҳамин тавр раҳмат ба мураббиҳо ки моро дилтиӣ мекарданд ва моро сарҷам карданд то ба бозии дастаи Ҷопон сарҷам намуданд ва ҳамин тавр аз мо боварӣ доштанд ки мо метавонем муқобили дастаи Ҷопон бозӣ карда. Хуб, бозии ҳалкунанда, яъне бозии дуюм
дар гурӯҳи шумо муқобили дастаи пурқувваттарин яъне дастаи ҷопон буд ва чӣ гуна тактикаву усулҳоро муқобили ин даста шумо роҳандозӣ кардед, чӣ гуна қабл аз оғози бозӣ онҳоро омӯхтед ва итминони шумо то куҷо буд ки дар ин бозӣ яъне натиҷаро мусовӣ менамоед? вақте ки дастаи ҷопон дастаи Тайландро дар якум бозии худ бо ҳисоби калони 5-2 ғалаба карда буд, дастаи ҷопон хеле дастаи пурқувват буд, ҳам аз ҳисоби техникӣ, ҳам аз ҳисоби физикӣ дастаи пурқувват буд ва мо вақте ки бозии мо бо дастаи онҳо буд, мо хати ҳамларо нагирифта будем, хати дифоъро гирифта будем, чунки дастаи ҷопон хеле дастаи пурқувват буд. Аз ҳамин сабаб ба мо ҳатто мусовӣ бо онҳо хуб буд, чунки мо аз онҳо як хол мегирифтем ва дар бозии сеюми худ шанс пайдо мекардем барои аз гурӯҳи худ баромадан ва ҳамин тавр низ мураббӣ ба мо хати ҳуҷумро не хати дифоъро гирифту бо ҳамин тактика бозӣ кардем ва бо ҳисоби 0-0 бозиро анҷом додем. боварӣ дошед ки ин бозӣ мусовӣ анҷом меёбад? вақте ки тамринҳои худро шурӯъ мекардем, дар ҳамон ҷо маълум буд ки мо ба бозии бо дастаи ҷопон хеле тайёрии хуб дида истодаем ва ҳамин тавр мураббӣ пеш аз ҳамон бозӣ ба мо гуфта буд ки шуморо 9 миллион нафар дар он ҷо нигоҳ дорад, ҳам падару модаратон бояд шумо баромада нангу номус карда бозӣ кунед ва ҳамин тавр бо ҳамин гапҳои худашон рӯҳия медоданд ва ҳамин тавр ба бозӣ баромадем ва дар ҳамон бозӣ аз худ боварӣ пайдо кардем, чунки ягон кор бе боварӣ шурӯъ намешавад ва ҳамин тавр бо ҳисоби 0-0 мусовӣ кардем ва як холро аз дастаи ҷопон гирифтем. оё имкониятҳои гол задан аз ҷониби ҳамлагарон дастаи мунтахаби Тоҷикистон дошт? 2-3 момент хеле хуб буд дар ҳамон бозӣ ки ба гол табдил ёбад, аммо нашуд. На онҳо гол зада тавонистанд, на мо. бозии сеюми шумо бо дастаи Тайланд сурат гирифт ки аллакай дастаи Тайланд 3 имтиёз дошт, яъне дастаи мизбонро яъне Малайзияро шикаст дода буд ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон бошад танҳо 1 имтиёз дошт. чӣ гуна ба шумо муяссар шуд ки дастаи Тайландро ба шикаст рӯбарӯ намудед? вақте ки бозии сеюми мо бо дастаи Тайланд буд, Тайланд ки 3 хол дошт, онҳо мусовӣ мекарданд, онҳо аз гурӯҳи худ мебаромаданд ва мо танҳо ғалаба дар кор буд дар бозии ҳамин сеюм ки бо дастаи Тайланд ба мо танҳо ғалаба дар кор буд ки аз гурӯҳи худ бароем ва мураббӣ низ бо мо кор карданд. вақте ки бо дастаи ҷопон бо ҳисоби 0-0 бозиро анҷом додем, мо ба худ каме боварӣ пайдо кардем ки мо метавонем дар ҳамин мусобиқа хуб баромад кунем ва ҳамин тавр дар бозии сеюм баромада дастаи Тайландро бо ҳисоби 2-1 ғалаба кардем ва бозии дигаре ки дастаи ҷопон бо Малайзия дошт бо ҳисоби 2-0 ҷопон Малайзияро шикаст дод ва ҳамин тавр мо аз гурӯҳи худ ба ҷои дуюм баромадем. натиҷаи бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо Тайланд яъне 2-1 ба анҷом расид. имкониятҳо боз ҳам зиёд буданд ки ба дастаи ҳариф голҳои зиёд. бале, дар қисми аввал мо метавонистем ки ба дастаи Тайланд ҳисобро 4-0 намоем, аммо мутаассифона ба задани як гол даст ёфтем ва дар қисми дуюм бошад дар дақиқаҳои охир, дар дақиқаи 80 онҳо ҳисобро 1-1 карданд ва дар дақиқаи 84 бошад Ислом Зоиров ҳамлагари мо ҳисобро 2-1 кард ва ҳамин тавр бо ҳисоби 2-1 бозиро ғалаба ба даст овардем. дӯстони азиз, пас аз заҳмату талошҳои футболбозони навраси тоҷик, яъне тавонистанд ки онҳо бо як сарбаландона ба даври инфиродӣ рохат бигиранд ва дар даври инфиродӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо дастаи Кӯриёи Шимолӣ рақобат кард. хуб, тайёрии шумо муқобили ин даста чӣ гуна буд? яъне пас аз даври гурӯҳӣ ба даври инфиродӣ рохат гирифтан, боз ҳам масъулияти дастаи мунтахаби Тоҷикистон зиёд гашт. бале, вақте ки мо аз гурӯҳи худ баромадем, вақте ки ҳарифи мо Кореяи Шимолӣ маълум гардида буд, мо бояд кӯшиши зиёд мекардем дар ҳамин бозӣ. ҳамин бозӣ ба мо мисли финал буд, чунки агар ки мо ин бозиро ғалаба мекардем ба чемпионати ҷаҳон роҳ меёфтем. дастаи Кореяи Шимолӣ дастаи хеле пурқувват буд, аз гурӯҳи худ дар ҷои якум баромада буд ва дастаи хеле пурқувват буд ва ҳамин тавр дар он бозӣ баромадем. аз худ боварии зиёд боварӣ доштем ки мо метавонем, чунки дар гурӯҳи худ бо дастаи ҷопон мусовӣ кардем ва Тайландро шикаст додем. аз худ хеле боварии зиёд кардем ва ҳамин тавр баромада бо ҳисоби 1-1 бозиро анҷом додем ва дар силсила зарбаҳои 11-метра бо ҳисоби 4-2 ғалаба ба даст овардем. яъне дар ин бозӣ аз ҷониби сармураббии Зайниддин Раҳимов бештар ба хати
дифоъ яъне супоришҳо дода шуда буданд? чӣ тавр бозии худам буд ҳамон тавр бозӣ мекардем ва мо тезтар голро дар дақиқаҳои нӯҳум ё ҳафтум голро кушодем ва ҳамин тавр пас аз задани як голи худамон дар дифоъ шиштем ва ҳамин тавр дастаи Кореяи Шимолӣ бошад дар қисми дуюм ҳисобро баробар кард, 1-1 кард ва ҳамин тавр бозӣ ба силсила зарбаҳои 11 метра рост омад ва ҳамин тавр ғалаба ба даст овардем. вақте ан ҳамун задани силсила зарбаҳои 11 метра фарӯ расид, дар ан ҳамин иҷрои зарбаҳои 11 метра сармураббии даста кадом бозингароро интихоб намуд барои ин вазифаи пурмасъулиятро иҷро намудан? пеш аз бозии Кореяи Шимолӣ буд, мо тамрин доштем, дар ҳамон ҷо мураббӣ бо мо кор карда буд, маҳз ҳамин зарбаҳои 11 метраро кор карда буд ва дар ҳамон ҷо қарор дода буд ки якум зарба мезанад, дуюм, сеюм, чорум, ҳамин тавр ҳамон бозингаронро ҷудо карда буд ва маҳз мураббии дарвозабон бо дарвозабон Муриддин Ҳасанов хеле хуб кор кардан. Ба ҳамон дарвозабон гуфта буданд ки метавонад ки бозӣ бо ҳамин зарбаҳои 11 метра расад ва ҳамин тавр низ шуда буд. Мураббӣ бо мо кор карда буд ва ҳамон бозингароне ки зарбаи 11 метра мезаданд маҳз ҳамонҳоро ҷудо карда буд ва дар ҳамон бозӣ бе ягон иштибоҳ ҳамаи тӯбҳо ба самар расонидан. Муриддин Ҳасанов бошад 2 тӯбро гардонид ва ҳамин тавр бо ҳисоби 4-2 ғалаба ба даст овардем. пас аз ғалаба намудан бар дастаи Кореяи Шимолӣ, аллакай дастаи мунтахаби Тоҷикистон рохат ба ҷоми ҷаҳон дар соли 2019 ро гирифт ва бозии дигари дастаи мунтахаб бо тими Кореяи Ҷанубӣ буд ки аз ҳама тими боз пурқувваттар буд. вақте ки мо ба Кореяи Шимолӣ ғалаба ба даст овардем, баъд мураббии Зайнӣ Раимов ба мо гуфтанд ки мо бояд дар ҳамин мусобиқа ҳамон чемпиони Осиё гардем ва мо метавонем бар дастаи Кореяи Ҷанубӣ низ ғалаба ба даст орем ва ҳамин тавр моро тайёр кард ба бозии зидди Кореяи Ҷанубӣ ва ҳамин тавр мо бо як боварии комил бар майдон баромадем ва дар ҳамон ҷо дастаи Кореяи Ҷанубӣ яке аз давлатҳо, яке аз дастаҳои бақувваттарини ҳамон мусобиқа буд ки дар 3 бозии гурӯҳӣ ва дар якчорфинал ба дарвозаи худ гол сар надода буд ва ҳамаро бо ҳисоби калони 2-0, 7-0 дастаи Афғонистонро ҳамин тавр мағлуб карда буд ва ягона дастаи мо будем. Дар дақиқаи дуюми бозӣ Озод Панҷиев голро ба самар расонид ва дар дақиқаи 35 бошад ҳисобро 1-1 карданд ва ҳамин тавр бозӣ ба анҷом расид ва ин бозӣ низ бо силсила зарбаҳои 11 метра ба анҷом расид ва бо ҳисоби 7-6 дар он бозӣ бо зарбаҳои 11 метра ғалаба ба даст овардем. ана ҳамун натиҷаи бозӣ ба задани силсила зарбаҳои 11 метра давом кард ва дар иҷрои зарбаҳои 11 метра чӣ гуна боварии даста буд? Шумо боварӣ доштед ки ин вохӯриро ҳам ба мисли дастаи Кореяи Шимолӣ бо натиҷаи хуб ба анҷом мерасонед? бале, вақте ки бозӣ ба силсила зарбаҳои 11 метра рафта расид, мо бачаҳо аз худ хеле боварӣ доштанд, мо аз худамон хеле боварӣ доштем, чунки бозии якчорфинали мо низ бо ҳамин зарбаҳои 11 метра мо ғалаба ба даст оварда будем ва ҳамин тавр боз Муриддин Ҳасанов дар ҳамон ҷо як бозии хеле хуби худро нишон дод. Охирон зарбаи дастаи Кореяи Ҷанубиро баргардонид ва дар охирон бошад Муҳаммадрасул Лутфуллоев зарбаро зад, ба гол анҷом расид ва ҳамин тавр ғалаба ба даст овардем ва ба финали чемпионати Осиё роҳат ёфтем. акнун дар даври финалӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистонро боз як бозии ҳалкунанда, боз як масъулияти зиёд мунтазир буд. Яъне ин вохӯрӣ муқобили дастаи Ҷопон буд ки дар даври гурӯҳӣ бо ин даста аллакай шумо як маротиба рӯбарӯ шуда будед ва аз тактикаи бозии онҳо бохабар будед. Яъне боз кадом тактикаву усулҳоро Зайниддин Раҳимов сармураббии даста муқобили ин тими пурқувват роҳандозӣ кард? бале, вақте ки мо дар гурӯҳи худ бозӣ карда будем бо дастаи Ҷопон, аз бозии онҳо огаҳ будем, медонистем ки кадом бозингарашон чӣ тавр бозӣ мекунанд, чӣ тавр техника доранд. бозии хеле хуб нишон додем дар ҳамон бозии финал. Хеле моментҳои бисёр хуби голзанӣ доштем, аммо гол ба самар нарасид ва вақте ки дастаи Ҷопон як плюси калон дошт ки онҳо дар як бозӣ 11 нафарро мемонданд, дар бозии дигар бошад 11 нафари дигарро 7-8 тағйирот мекарданд дар як бозӣ. Ҳамин тавр қувваи онҳо зиёдтар буд. маҳз дарк намудем ки аз ҳисоби физикӣ хеле сусттар мебошем, каме сусттарем аз ҳисоби физикӣ ва ҳамин тавр чӣ хеле ки маълум буд дар қисмати дуюм
ягона голе ки дастаи ҷопон зад дар қисмати дуюм зада шуд ва ҳамин тавр бо ҳисоби 1-0 мағлуб гаштем аз дастаи ҷопон дар финал. Имкониятҳои хеле хуб доштем. Дар ҳамин дақиқаҳои 20-уми бозӣ Рустам Соиров хеле моменти хуб дошт, аммо ба самар насонид ва Ислом Зоиров низ хеле моменти хуб дошт, 1-1 бо дарвозабон баромада буд ва аз зарбаи кунҷӣ низ Рустам Соиров мезанад, ба тахташуби дарвоза бармехӯрад ва каме монда буд ки онҳо ба дарвозаи худашон гол бизананд. ва ҳамин тавр дастаи ҷопон он қадар моментҳои хуб доштанд. онҳо ҳамин 1-2 момент карданд ва ҳамин моменте ки дар қисмати дуюм онҳо карданд ба гол анҷом расид. яъне дастаи мунтахаби Тоҷикистон тавонист ки муқобили ин дастаи пурқувват хуб истодагарӣ намояд. бе ягон тарсу ҳаррос футболбозони навраси тоҷик тавонистанд ки муқобили тими ҷопон ҳунарнамоӣ кунанд. ҳамин чиз аз ҷониби дастаи мунтахаб эҳсос гардид. мо вақте ки ба ҳамин майдон баромада будем, мураббӣ ба мо гуфта буданд ки ин финал аст, баромада ранги финалворӣ бозӣ кунед ва ҳамин тавр низ шуд. мо баромадем дар ҳамон бозии хеле хуби худро кардем. дар ҳамон бозӣ маз дар қисмати аввали бозӣ мо чанд моментҳои голзанӣ доштем. мо баробари дастаи ҷопон бозӣ кардем. ҳамин боис шуд ки онҳо як моменти хуби худро ба гол задан истифода бурданд ва мо моментҳои худро ба голзанӣ истифода бурда натавонистем. ҳамин боис шуд ки бо ҳисоби 1-0 мағлуб гаштем ҳамин финали бозии чемпионати Осиёро. мо хеле ғамгин шудем, чунки мо метавонистем ки ҳамон чемпиони Осиё гардем. бале мо ҷои дуюм гаштем, мо хурсанд ҳастем, мо хеле хурсанд мебошем. вақте ки мо дар ҳамон майдон аз дастаи ҷопон мағлуб гаштем, дар ҳамон лаҳзаҳо дар ҳамон майдон будаамон хеле ғамгин шудем, чунки бозиро дар ҳамон ҷо бохта будем. хеле ғамгин шуда будем, хеле ашки зиёд низ резондем, чунки дар ҳамон финал мо ҳамин бозиро мағлуб гаштем. аз ҳамин сабаб буд ки мо ғамгин шудем. тамошобинони азиз, суҳбатро бо муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон Исроил Холов идома медиҳем. Исроил дар майдон вазифаи шумо яъне муҳофизатгар буд ва дар ҷоми Осиё чӣ гуна шумо тавонистед ҳунарнамоӣ кунед ва аз ҷониби сармураббӣ дар ҳар як бозӣ кадом супоришҳо дар назди шумо гузошта шуд? бозии якуми мо бо дастаи Малайзия буд ки мо дар он бозӣ бо ҳисоби калони 6-2 ноком шудем ва маҳз ҳамин бозӣ сабаб гашт ки аз ҳисоби ҳамин иштибоҳҳои худамон ҳамин бозиро бохтем. ва чӣ тавре ки шумо дидед бозии дуюми мо бо дастаи ҷопон буд ки маҳз ҳамин мураббиён ҳамон бозии гузаштаи моро тамошо карда ва ҳама ҳамин иштибоҳҳои моро дар ҳамон пеш аз бозӣ гуфта бо дастаи ҷопон ки ҳамин дуюмбора ҳамин иштибоҳҳоро такрор накунед ва дар ҷойҳои худ дуруст бозӣ кунед. ва мо маҳз ҳамин гапҳои мураббиро гӯш карда ва тавонистем ки дар бозии дуюм бо дастаи ҷопон истодагарӣ карда то дақиқаҳои охир бе иштибоҳ бозӣ карда ва тавонистем ин бозиро бо мусовӣ анҷом додем. аз дастаҳои ҳариф бештар бо кадоми онҳо қуввозмоӣ кардан барои шумо мушкилтар буд ва кадоми дастаҳо бештар ба хатти ҳамла ҳуҷум мекарданд? чӣ хеле ки шумо медонед, аз ҳама дастаи пурқувваттарин дар ҳамин чемпионати Осиё яъне ин дастаи Япония буд ки ҳамлаҳоро тез яъне зуд иҷро мекарданд ва аз ҳама ҳамин қимтар бо дастаи ҷопон буд ки мо тавонистем бо ҳамин даста то дақиқаҳои охир ҳам истодагарӣ кунем ва чӣ хеле ки дар финал мо бо онҳо бозӣ кардем ва аз як моменти худро ҳолати голзании худро истифода бурда ва тавонистанд ҳамин голро ба самар расонанд ва мо аз ҳамин даври финалӣ бо ҳисоби 1-0 аз ҳамин дастаи ҷопон шикаст хӯрдем. супоришҳое ки аз ҷониби сармураббии даста дар назди шумо гузошта шуда буд маҳз дар даври финалӣ иҷро карда тавонистед? бале мо тавонистем ки ҳамин гуфтаҳои сармураббиро иҷро кунем ва мақсади ягонаи мо истодагарӣ кардан то дақиқаҳои охир буд ки нагузорем ки ҳамин ҳамлагарони онҳо бечуну чаро моро гузашта ва голро ба дарвозаи мо ба самар расонанд. бори аввал шумо дар ҷоми Осиё ҳунарнамоӣ кардед. Буданд ҳолатҳое ки ҳаяҷони зиёд шуморо фаро гирифта бошад?
ин гуна ҳолат ба мо набуд, чунки мо дар бисёр мусобиқаҳои дар дигар давлатҳо рафта бозӣ кардем, аллакай як таҷрибаи хуб гирифтаем ки яъне ягон тарсу ҳарос дар дил надорем ва вақте ки ба майдон мебароем ба як рӯҳияи баланд баромада ин бозиро анҷом бояд диҳӣ. Вақте ки ҳамин одам ки ба майдон мебарояд ба ягон тарсу ҳарос мебарояд, аллакай ӯ яъне худро бохтааст ва ҳамин дастаро ақиб мекашад ва наметавонад ки дастааш ба пирӯзӣ муяссар гардад. дӯстони азиз, суҳбатро бо муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон Ҷонибек Шарипов идома медиҳем. Ҷонибек, дар бозӣ бо Кореяи Шимолӣ ва Ҷанубӣ, яъне дар иҷрои силсила зарбаҳои 11 метра шумо хуб ҳунаррамоӣ кардед. оё ин дар анамун ҳолати машқу тамринҳо бештар бо анамин задани силсила зарбаҳои 11 метра омодагӣ медидед? Чунки шумо вақте ки ин масъулияти зиёдро бар дӯш гирифтед ва ҳолате ки зарбаҳоро ба ҳадаф расонидед, аз худ як боварӣ доштед, итминон доштед ки азудаи иҷрои ин зарба ба хубӣ мебароед. бале, пеш аз бозии Кореяи Шимолӣ мо дар машқҳо хеле хуб тайёрӣ дида будем ва дар зарбаи 11 метра аз худ боварӣ хеле хуб доштам ки тӯбро ба самар мерасонам. боварӣ доштед ки сармураббии даста Зайниддин Раҳимов маҳз барои иҷрои ин зарба шуморо интихоб мекунад? бале, Зайниддин Раҳимов аз ман хеле хуб боварӣ дошт ва маро интихоб намуд ки дар бозиҳо зарбаи 11 метраро занам. хуб, пеш аз иҷрои ин зарба ҳаяҷони шуморо фаро нагирифта буд? пеш аз зарба ҳаяҷон фаро гирифт, вале боварӣ доштам ки мезанам. дар машқҳо хеле хуб тайёрӣ дида будам. ине ки шумо бо дарвозабон рӯбарӯ мешавед, шумо ба кадом самт бештар зарбаро ба ҳадаф мерасонед, яъне бештар зарбаро равона мекунед? яъне муваффақияти кори шумо дар чи аст? мақсади ман дар зарбаи 11 метра бисёртар дар тарафи чап задан метавонам ки зарбаро расонам ба тарафи чап. мақсади ман ҳамин буд дар бозии Кореяи Шимолӣ ва Кореяи Ҷанубӣ аз тарафи чап задам. ҷонибек, барои иҷрои зарбаҳои 11 метра ба футболбозони наврас чӣ тавсия медиҳед? тавсия медодем ки натарсед, аз худ боварӣ кунед ва зани зарбаро гол мешавад. фақат натарсед. дӯстони азиз, дар барнома Ҳамза Аҳтамов, муҳофизатгари дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ҳузур доранд ва суҳбатро бо ӯ давом медиҳем. Ҳамза, то ҷое ки мо маълумот дорем, дар бозии дӯстона бо дастаи Яфа FC, яъне дастае мебошад ки ин дар Малайзия ҳунаррамоӣ мекунад ва дар он бозӣ шумо тавонистед ки ба задани гол муваффақ шавед. бо дастаи Яфа FC бозӣ буд, бозии рафиқона ки мо мехостем бозии тими Малайзияро биомӯзем ва дар он ҷо мо бозиро бо ҳисоби 13-1 буридем ва дар он ҷо ба ман муассар шуд ки ман як голро ба самар расонам. аз анамин ҷоми Осиё чӣ таъссурот бардошед? дар ҷоми Осиё ки мо ҷои дуюмро ишғол намудем, дар он ҷо мо бисёр чизҳоро омӯхтем ки барои оянда дар футболи тоҷик пешравӣ шуданро бисёр чизҳоро омӯхтан дар кор ва пешравӣ калон бурдан дар кор ки машқҳои бисёртар кардан дар кор. мо дар ҷоми Осиё хеле бозии хубро нишон додем ва бо сари баланд бо ҷоизаи дуюм ба ватан баргаштем. боз мехоҳем ки дар ҷоми ҷаҳон бо бозиҳои хуб ба он ҷо сафар кунем ва бо ҷоизаи хуб ба ватан баргардем. ифтихор мекунам ки дар узви дастаи наврасони Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунам. дар оянда дар ҷоми ҷаҳон мо нақша дорем ки бисёр хуб тайёр шавем ва дар чемпионати ҷаҳон хуб ҳунарнамоӣ кунем. баъди бозгашти пирӯзмандона ба ватан шуморо боз як рӯзи фараҳу шодӣ, як рӯзи хотирмону фаромӯшнашаванда ки орзуи ҳар як фарди ба ору номуси миллат аст, мунтазир буд. чаро ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шуморо ба ҳузур пазируфт. хуб, чӣ гуна эҳсосотҳо буд ва аз суҳбату маслиҳатҳои варзишпарваронаи сарвари давлат чиҳо бардошт кардед?
миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки вақти пурқимати худро дареғ надошта моро яъне ба ҳузур пазируфт ва ман дар он ҷо эҳсос кардам чунки бори аввал ҳамин ҷаноби олиро аз наздикӣ бори аввал дидам ва ба мо гуфтанд ки бояд шумо ҳамавақт бояд ба варзиш машғул шуда то ки ба соли 2019 нағз тайёрӣ дида ба чемпионати ҷаҳон ба як сари бурӯҳияи баланд рафта дар он ҷо яъне бо сари баланд иштирок кардан номи ватанро бардошта ба ватан ба сари баланд боз баргардед. ташаккури худро ба роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон мерасонам ки тӯли як сол моро дастгирӣ карданд ва ба ҳар гуна давлатҳо сафарбар карда то машқҳои таълимии худро хуб иҷро кунем. вақте ки мо сазовори ҷои дуюм гаштем ба ватан баргаштем ҳамаи мухлисон моро ҳамчун чемпиони Осиё моро пешвоз гирифтанд. маҳз дар ҳамон борониҳо нигоҳ накарда дар ҳамон фурудгоҳ омаданд моро пешвоз гирифтанд, дар назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ омада моро пешвоз гирифтанд ва маҳз дар варзишгоҳи марказӣ низ хеле мухлисони зиёд дар ҳамон боронӣ тар шуданд, онҳо моро пешвоз гирифтанд. миннатдории худро аз номи тамоми ҳайати даста ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки маҳз моро ба назди худ пазируфтанд, даъват карданд. ҷаноби олӣ тамоми бозиҳое ки мо дар ҳамон чемпионати Осиё гузаронидем ҳамаи ҳамон бозиҳоро нигоҳ карданд ва мо гуфтанд ки дар куҷо чӣ хатогӣ кардааст ва ба мураббиҳо фаҳмониданд ки маҳз ҳамин хатогиҳои бачаҳоро фаҳмонда ки дар куҷо чӣ хато кардааст ҳамон хатогиҳоро ислоҳ намоянд. ба чемпионати ҷаҳон дар соли 2019 рафта дар ҳамон ҷо бозиҳои хуби худро нишон диҳанд ва боз ҳам номи миллати тоҷикро баланд бардоранд. ва боз аз тамоми ҳайати даста маҳз барои мухлисон миннатдории худро мерасонем ки мо медонистем ки вақте ки мо дар он ҷо аз мамлакати мо дуртар мо вақте ки бозӣ мекардем дастгириҳои мухлисонро ҳис мекардем ва медонистем ки дар пушти мо сарвари муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва 9 миллион нафар истодаанд. ташаккури худро ба президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонам. дар ҳамин пирӯзиҳое ки футболи тоҷик баланд рафта истодааст маҳз саҳми зиёд доранд, чунки онҳо пеш аз ҳамин чемпионати Осиё моро ба чандин мусобиқаҳо ба давлати Сербия, ба давлати Ҷопон, ба Қазоқистон ва дигар тамринҳо моро равона карда буданд. бояд барои рафтан ба чемпионати ҷаҳон хуб тайёр шавем, чунки дар он ҷо аз чемпионати Осиё дида дастаҳои пурқувваттари ҳам Европа ва ҳам давлатҳои Африқо, давлатҳои Америка дар он ҷо мешаванд. хеле бозиҳо пуршиддат мегузаранд, хеле давлатҳои боқувваттарин дар он ҷо аст. ба мо боис мегардад ки тамринҳои худро тамринҳои коллективиро хуб карда ба ҳамон чемпионати ҷаҳон сафарбар шавем ва дар ҳамон ҷо бозиҳои хуби худро дар ҳамон ҷо нишон диҳем ва боз мехоҳем ки ба ватан чӣ хеле ки дар чемпионати Осиё баромади хуб кардем ҳамин тавр сазовори ҷой гардем ва ҳамин тавр пешвоз гиранд моро. бинандагони гиромӣ суҳбате доштем бо ҳайати мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон оид ба футбол ки дар ҷоми Осиё мақоми дуюмро касб намуданд ва умедворем ки дар ҷоми ҷаҳон дар соли 2019 бо натиҷаи хуб ба ватан бармегарданд.